ассалому алайкум бинандагони азиз, наши ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагон Маҳмадтоир Зокирзода баргузор гардид, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйири иловаҳо ба кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. масъалаҳои баррасигардидаро ба вакилони маҷлиси намояндагон сардори хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Саидвализода Барно ва вакилони мардумӣ Усмонзода Мансур, Зиёи Баҳриддин, Бобоҷониён Раънохон муаррифӣ намуда, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасигардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. имрӯз дар вазорати корҳои хориҷӣ ҷаласаи навбатии раёсати комиссияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО таҳти роҳбарии вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон раиси комиссияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО Сироҷиддин Муҳриддин баргузор гардид. дар ҷаласа ҳисобот оид ба фаъолияти комиссия дар соли 2021 ва нақшаи корӣ барои соли 2022 баррасӣ гардид. таъкид шуд ки яке аз вазифаҳои асосии комиссия дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдори кишвар ворид намудани мероси фарҳангии моддӣ, ғайримоддӣ ва табиии кишвар ба феҳристи мероси ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои илм, маориф ва фарҳанг ЮНЕСКО мебошад. чунин иқдом ба манзури тарғиб, ҳифз ва ташвиқи тамаддуни ғании халқи тоҷик дар ҷаҳон ва ҷалби сайёҳон ба кишвар равона шудааст ки бахше аз сиёсати давлат дар арсаи фарҳанг ба шумор меравад. ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳамкорӣ бо ЮНЕСКО аҳамияти ҷиддӣ дода амалисозии лоиҳаҳоеро ки дар рушди маориф, илм, ҳифзи мероси фарҳангии моддӣ ва ғайримоддии кишвар ва расонидани он ба наслҳои оянда саҳми арзанда мегузоранд ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. зимни ҷаласа инчунин оид ба масъалаҳои фаъолияти комиссияи миллии мазкур намояндагони вазорату идораҳои дахлдор суханронӣ намуданд. дар фарҷоми ҷаласа нақшаи кории комиссияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО барои соли 2022 тасдиқ гардид. имрӯз дар сиёсати дохилӣ ва хориҷии роҳбарияти мамлакат пешбурди соҳаи энергетика мавқеи аввалиндараҷа дорад. беҳуда нест ки сарвари давлати тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баромаду суханрониҳояшон соҳаи энергетикаро ҳамчун пойдевори асосии иқтисодиёти кишвар маънидод мекунанд. маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҷиҳати татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии таъмини истиқлолияти энергетикӣ иқдоми бузурги созандагӣ пеш гирифта шуд ки дар доираи он бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва татбиқи барномаҳои давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат нерӯгоҳҳои хурду бузург бунёду навсозӣ гардида зеристгоҳҳои барқӣ низ аз нав таҷдиду барқарорсозӣ шуданд ки сифати таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардид. мавриди таҷдид қарор гирифтани нерӯгоҳи барқи обии Фатҳобод дар ноҳияи Тоҷикобод далели гуфтаҳои болост. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ дар баробари бунёди иншооти бузурги тавлиди нерӯи барқ ба таҷдиди иншооти энергетикии мавҷудаи кишвар эътибори аввалиндараҷа медиҳад. бунёди нерӯгоҳҳои хурди барқи оби яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи расидан ба истиқлолияти энергетикии мамлакат мебошад. дар ҷамоати деҳоти қалаи лаби оби ноҳияи Тоҷикобод нерӯгоҳи хурди барқи оби Фатҳобод фаъолият менамояд ки иқтидори лоиҳавиаш 282 киловатт-соат нерӯи барқро ташкил мекунад. нерӯгоҳи хурди барқи оби Фатҳобод пурра аз таъмир бароварда шуда дар ин рӯзҳои сарди зимистон аҳолии ҳудуди нерӯгоҳро бо барқи доимӣ таъмин мекунад. имсол тибқи нақша чорабиниҳо барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони имсола
бо дастгирии филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳур дар қисмати турбина, чархаи корӣ ва қисмати обпартои он таъмири пурра гузаронида шуд. Инчунин канали обгузари нерӯгоҳ аз лойқа ва резишҳои кӯҳӣ тоза карда шуд. айни замон нерӯгоҳ бо вобаста ба маҷрӯи воқеаи об бо шабакаҳои барқи 10 киловолти шабакаҳои барқ параллел пайваст буда мӯътадил кор мекунад. мо кормандони шабакаҳои барқ ҳамеша кӯшиш менамоем ки иқтидори истеҳсолии нерӯгоҳро зиёд намуда дар таъминоти нерӯи барқи муштариёни мамлакат каме ҳам бошад саҳми худро гузорем. иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳ 282 киловатт-соат буда айни замон вобаста ба маҷрои воқеаи об зиёда аз 100 киловатт нерӯи барқ истеҳсол менамояд. самаранок истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтӣ маблағи барқи истифодашуда нишонаи фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат буда ба таъмини фаъолияти мунтазаму боэътимоди шабакаҳои интиқоли барқ ва низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. дар соли сипаришуда пардохти маблағи барқӣ истифодашуда аз аҳолӣ 95% ва ташкилоти муассисаҳо бошад 64% нақшаро ташкил мекунад. дар соли сипаришуда ба миқдори 6650 адад ҳисобкунакҳои барқиро аз дохили хонаҳо ба кӯча бароварда, аз ин 5010 адад ҳисобкунакҳои индуксионӣ ба ҳисобкунакҳои электронии замонавӣ иваз ва насб карда шуданд. бобати истифодаи оқилонаву самараноки қувваи барқ, пардохти маблағи саривақтии истифодаи он, инчунин пешгирӣ намудани сарфаи зиёди барқ, истифодаи фурӯзанакҳои тафсону баландшиддат дар маҳаллаҳои аҳолинишин, муассиса ва ташкилот, корхонаву идораҳо, гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда суҳбату вохӯриҳо гузаронида шуданд. кормандони шабакаҳои барқи шаҳри турсунзода ҷиҳати таъминоти аҳолии минтақа ва корхонаву ташкилот дар ҳамаи фасли сол бо нерӯи барқи хурсифат талош ба харҷ медиҳанд. бо ин мақсад дар ҳудуди шаҳр симчӯбҳо ва хатҳои барқи баландшиддат ивазу таъмир карда мешаванд. ҳадафи асосии анҷоми ин тадбирҳо кам кардани сарбории трансформатор ва бартараф намудани муаммоҳои ҷойдошта дар низоми барқрасонӣ арзёбӣ мегардад. дар ин хусус ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоҳир Сулаймонов гузориш медиҳанд. шаҳри турсунзода аз шаҳрҳои саноатии мамлакат ба ҳисоб рафта дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар доранд. илова бар ин дар маркази шаҳр шумораи зиёди биноҳои истиқоматии баландошона мавҷуд буда аҳолӣ ба таъмини хушсифати қувваи барқ эҳтиёҷ доранд. аз ин хотир барои фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, гарм нигоҳ доштани биноҳои баландошона ва таъмини мардуми шаҳру деҳоти шаҳри турсунзода шабакаҳои барқи минтақа тамоми имконатҳоро сафарбар намуда дар зеризгоҳи барқтаъминкунӣ таҷҳизотҳои наву замонавиро насб мекунад. шабакаи барқи шаҳри турсунзода дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021 як қатор корҳоро ба анҷом расонид. аз қабили ивази хатҳои барқи ҳавоӣ 04-10 киловолт, ивази пояҳои чӯбин ва пояҳои оҳану битонӣ, ивази симҳо ва дигар корҳоро ба анҷом расонид ки ҳозир шабакаи барқи шаҳри турсунзода дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ва аҳолӣ ва соҳибкорони шаҳри турсунзода ивази хатҳои барқии 04-ро ба нақша гирифтагианд ки дар давраи соли 2022 ба анҷом мерасонем барои кам кардани талафоти энергетикӣ ва мунтазам бо қувваи барқ таъмин намудани аҳолии шаҳри турсунзода кӯмак мекунад. шабакаи барқи шаҳри турсунзода дар нақша дорад ки якчанд маҳаллаҳои аҳолинишина трансформаторҳое ки қудрати паст шиддат буданд, шиддатҳошо паст буданд ба шиддати баланд иваз карда ва онҳоро ба маркази бор оварда барои мардуми шаҳри турсунзода барқи хушсифат таъмин намоем. фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлони минтақа бо қувваи барқ аз таъмини саривақтии трансформаторҳои фарсудашуда ва иваз намудани симчӯбҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба сутунпояҳои оҳану бетонӣ вобастагӣ дорад. соли ҷолӣ низ дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баландбардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ масъулин таҷҳизоти нав ворид намуда ҳамзамон трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароварданд.
имрӯзҳо аксарият давлатҳои ҷаҳон даргири мавҷи навбатии пандемияи коронавирус мебошанд. барои пешгирӣ аз суръати паҳншавии ин вирус бояд ҳарчи зудтар шумораи бештари одамон ваксина гиранд. ба қавли мутахассисон, ваксинатсия яке аз омилҳои муҳим ва аз лиҳози иқтисодӣ каммасраф ҷиҳати пешгирӣ ва муҳофизат аз бемориҳои сироятӣ арзёбӣ мегардад. ҳамзамон маҳз тавассути ваксинатсия дар бадани инсон масъулияти муқовимат бо вирусҳо пайдо шуда, ӯро аз сироятёбӣ аз ҳар гуна бемориҳо муҳофизат менамояд. ҷараёни маъракаи эмгузаронӣ, сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва фаъолияти марказҳои саломатии ноҳияи кушонёнро ҳамкорони мо дар матлаби навбатӣ пайгирӣ намуданд. ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ ба вижа нави коронавирус, имрӯзҳо ҷиҳати гузарониндани ваксинатсия дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи кушонён чораҳои муассире андешида шудааст. дар ноҳияи кушонён 1 беморхонаи марказӣ, 6 беморхонаи минтақавӣ, 24 маркази саломатӣ ва 46 бунгоҳҳои тиббӣ фаъолият доранд, ки дар самти гузарониндани ваксинатсия миёни аҳолӣ нақши кормандони ин соҳа ниҳоят муҳим арзёбӣ мегардад. фарогирии ваксинатсия ин беҳад барои пешгирии бемории сироятӣ коронавирус муҳим мебошад. ваксинатсия ин худаш аз ин беморӣ пешгирӣ намуда ва хавфи паҳншавии ин бемории сироятиро эмин медорад. мо айни ҳол қариб ки тамоми аҳолиро бо ваксина фаро гирифтаем, ки пайдошавӣ ба қайдгирии ин намуд беморӣ айни ҳол мо дар қайд надорем ва шахсоне ки ба ин беморӣ ягон гирифтор мешаванд, онҳо ҳам бошанд ба намуди бенишона ин бемориро аз сар мегузаронанд. тамоми кӯшишу саҳми худро барои он мегузорем, ки хавфи паҳншавии ин бемориро мо ба пуррагӣ пешгирӣ намоем. айни ҳол ба ҳама маълум аст ки ҳозир маъракаи эмгузаронӣ дар тамоми ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст. мо ҳам ҳозир дар ин ду деҳа маъракаи эмгузаронро гузаронда истодаем. ба оидаи эмгузарони мо дар байни аҳолӣ хона ба хона гашта карда ба аҳолӣ оиди бемории COVID-19 ва роҳҳои пешгирии ин бемории COVID-19 корҳои фаҳмондадию ташвиқотию тағриботӣ бурда истодаем. ба халқ фаҳмонда истодаем, ки ягона роҳи пешгирии ин қабул намудани иммунизатсия бар зидди бемории COVID-19 мебошад. ба ақидаи табибон, як аз омилҳои муҳими пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 ин сари вақт гузарониндани ваксина мебошад. зеро таҷрибаи чанд соли мубориза бар зидди ин беморӣ нишон медиҳад, ки нафарони ваксина гирифта ин бемориро сабук гузаронида, сабабгори сироятшавии аҳли оила ва атрофиёни худ намешаванд. бинобар ин ҳар яки моро мебояд дар баробари саривақт гузарониндани ваксина, инчунин бари боқифгардонии пайвандонамон атрофи ин мавзӯи муҳим самгузор бошем. марҳамат, ин гуноҳномаи шумо, ин ҳуҷҷат барои шумо куҷое ки равед ба шумо лозим аст. бинобар маълумотҳои масъулини соҳа аз ҷониби мутахассисони кормандони сатҳи миёнаи тиббии ин муассисаҳо, марҳилаи аввали ваксинатсияро пурра ба анҷом расонида, марҳилаи дуввуми ваксинагузаронӣ 84%, дар марҳилаи саввум бошад зиёда аз 70% аҳолиро вояк гузарониданд. аз суҳбат бо сокинони ноҳия бармеояд, ки бештари онҳо оид ба моҳияти ваксинагузаронӣ маълумоти кофӣ дошта, аз ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати ҳифзи солимии ҷомеа изҳори қаноатмандӣ мекунанд. духтуро дар байни аҳоли деҳа гашта ба мо фаҳмондадиҳӣ карданд, ки ҳар як одам бояд аз ваксина гузарад оиди ҳамин пешгирии ҳамин касалии COVID-19. мо як бор омада гузаштем ваксиная, дуюм бор боз кардем, бо ҳозир сеюм маротиба ваксина омадагӣ бар зидди бемории ковид. вақте ки ҳамин касалиҳо авҷ гирифт, бар ҳамин сабаб мо духтурон муроҷиат карданд, ки мо ваксинаро гирем. баъд мо омадем ҳамин ваксинаро, якум ваксинаро гирифтам. баъд ман камтар саломатиам носоз шуд. баъд ман мондам камтар аз сабаби саломатиам. акун омадам ваксина дуюма мегирам, ки барои саломатии худам ва барои саломатии аҳлу оила ҳам ва барои хай дигарон ҳам муҳофизат кардан омадам ман акун ваксина дуюма мегирам. ба хотири саривақт гузарониндани маъракаи ваксинатсия кормандони соҳаи тандурустии ноҳия тариқи хона ба хона сокинонро ба маъракаи эмгузаронӣ фаро гирифта истоданд. таври табибони ноҳияи мазкур иқрор мешаванд, ҳоло ҳам дар баъзе аз деҳу маҳаллаҳо нафароне ҳастанд, ки дар мавриди саривақт гирифтани ваксина беэътиноӣ зоҳир менамоянд. бо дастгирии
намояндагони ҳукумати ноҳия, дигар табақаҳои ҷомеа, хусусан маркази санитарию эпидемиологии ноҳия, раисони маҳалла, раисони ҷамоатҳо, имом-хатибон ҳама рӯза ба минтақаҳо, ба деҳаҳо сафарбар шуда бо шахсоне ки аз ваксинатсия рад мекунанд, бо онҳо аз наздик корбарӣ намуда онҳоро боварӣ ҳосил мекунонем ва ваксинатсияро ба онҳо гузаронда истодаем. айни ҳол дар ноҳияи мо шахсоне ки рад мекунанд бениҳоят ба миқдори кам боқӣ мондааст ки онҳоро мо дар рӯзҳои наздик ба пуррагӣ бо дастгирии тамоми табақаҳои ҷомеа ба пуррагӣ фаро мегирем. дар ин шабу рӯз ки кормандони соҳаи тандурустӣ баҳри ҳифзи сиҳати омма ва пешгирӣ аз сироятёбӣ ба бемории ҳамагири COVID-19 бо роҳи анҷом додани корҳои оммафаҳмониву эмгузаронӣ ва бо истифода аз маҳлулҳои махсус ба тамизкорӣ машғуланд, аммо зимни наворбардорӣ мушоҳида намудем, ки вазъи баъзе аз муассисаҳои тиббӣ самти кӯмаки аввалияи ноҳияи кушониён худ беҳбудӣ мехоҳад. бар замми ин оддитарин қоидаҳои беҳдоштиро риоя накарда, шароити кору хизматрасониашон ба талаботи рӯз ҷавобгӯ нест. маркази саломатии воқеъ дар ҷамоати деҳоти меҳнатобод, ки дар баробари ҳолати бади мизу курсиҳо ва риоя нагаштани қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ ҳатто кормандони тиббӣ дар вақти соати кори белибоси расмии тиббӣ ба мардум хизматрасонӣ менамуданд, ин ҳам дар ҳолест ки табибон худ миёни аҳолӣ доиман риояи тозагиву истифодаи ниқобҳои муҳофизатиро талқин мекунанду худ қоидаҳои беҳдоштиро риоя нахоҳанд кард. гузориши Шаҳлои Аҳмадхон Фирӯзҷон Қурбонов барои барномаи иттилоъоти Навид аз ноҳияи Кушониён. ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонии босуръатро ҳамчун ҳадафи чорум стратегияи кишвар қабул намуд, ки он барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он заминаи амиқ мегузорад. дар соҳаи саноати ҷумҳурӣ барномаҳои зиёди рушд амалӣ гардида истоданд, ки ҳадафи асосии онҳо навсозии корхонаҳои пешбину, бунёди корхонаҳои нав ва татбиқи технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот, роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти нав ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ буда, барои гузариш аз иқтисоди аграрӣ саноатӣ ва индустриялӣ аграрӣ замина мегузоранд. хабарнигорони минтақавии мо мавзӯъро аз вилояти Суғд идома медиҳанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми солона ба Маҷлиси олии мамлакат ба муҳимтарин масъалаҳои марбут ба рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дахл карда, роҷеъ ба ҳалли саривақтии онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. Сарвари давлат ҳамаи бахшҳои хоҷагии халқро мавриди таҳлили амиқ қарор доданд ва иҷрои ин нишондодҳо бешубҳа ҷиҳати таъмини зиндагии шоистаи мардум мусоидати фаъол хоҳад кард. дар паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ таҳлили тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар дар 30 соли соҳибиқтидорӣ баррасӣ карда шуданд ва албатта он дастовардҳое ки дар давоми 30 соли соҳибиқтидорӣ дар тамоми соҳаҳо ба даст оварда шуданд хеле назаррас ҳастанд. Албатта ин дастовардҳо имконият медиҳад ки дар оянда боз Тоҷикистон рушд ёбад ва барои ҳадафи асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин таъмин намудани зиндагии шоиста ба ҳар як сокини кишвар ба ҳисоб меравад, он таъмин гардад. Барои ин тамоми имкониятҳо имрӯз фароҳам оварда шуданд ва албатта ҳама он нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ, нишондиҳандаҳои иқтисодии соҳаҳо дар хусусан солҳои охир аз он шаҳодат медиҳад, ки Тоҷикистон дар самти рушди устувор қарор дорад. дар паёми имсолии хеш ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки бинобар аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдии мамлакат, ҳалли масъалаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва таъмин намудани иҷрои ҳадафҳои стратегияи миллӣ аз ҷумла раванди саноаткунонии босуръати кишвар пешниҳод менамоям, ки солҳои 2022-2026 яъне то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон солҳои рушди саноат эълон карда шавад. бо эълон гардидани ҳадафи чоруми ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадафи миллии саноаткунонии босуръати кишвар, аллакай чикале ки дар паём қайд гардид, фақат дар соли 2021 ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ 21% афзоиш ёфтааст ва дар ин самт дигар соҳаҳо низ афзоиш ёфтаастанд. ва инчунин сарвари давлат дар паёми худ вобаста ба таъмини рушди устувор қайд намуданд, ки дар оянда ба масъалаҳои рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ, инчунин татбиқи иқтисодиёти рақамӣ,
ба рақобатнокии он маҳсулотое ки имрӯз дар кишвар истеҳсол карда мешавад барои таъмини он на танҳо дар дохили кишвар дар минтақа инчунин барои ба صادرات روان نمودن محصولات که امروز در کشور استحصال کرده می شود دقت اولین درجه داده شود و من فکر میکنم که محض با اعلان کردن سالهای 2022-2026 صنعت کنونی کشور امکانیت میدهد که به این هدفها تاجیکستان رسد. مقصد اساسی راهبری دولت و حکومت کشور این پیش از همه بلند برداشتن نیک احوالی مردم و مقصدناک عملی کردن هدفهای استراتژی میباشند که میتواند در مرحله‌های بعدی جهت پیشرفت همه بخش‌های وابسته به اقتصادات ملی زمینه واقعی گذارد. با استقبال روز تأسیسیابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در همه شهر و ناحیه‌های مملکت چاره‌بینی‌های عمومی ورزشی و همایش و ملاقات‌ها با سربازان و افسران قسم‌های حربی گذرانیده می‌شود. در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه نیز تدبیرهای ادانه به این خاطر جریان دارند. چاره‌بینی امروزه که با اشتراک شاعره خوشکلام شهری احتمزاد در یکی از قسم‌های حربی وزارت مدافع کشور برگزار شد، باعث روح بلندی افسران و سربازان گردید. نوروز سفرов را در همین باره گزارش می‌دهد. این مراتبه چندم است که مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه با تشکیل یک همایش ادانه با افسران و سربازان قسم‌های حربی حدود ناحیه وخوری انجام می‌دهند. وخوری امروزه که در یکی از قسم‌های حربی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان برگزار گردید، حاضرین ادامه منطقی همین گونه چاره‌بینی‌های ادانه بخشیده بر روز تأسیس‌یابی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان نامیدند. تدبیر امروزه با طرح نو و مخصوصیت‌های خاصش فرق کننده بود، زیرا امروز افسران و سربازان نه در مشق و تمرین‌های حربی بلکه در محفل معنوی که شاعره خوشکلام شهری احتمزاد اون را با تمنیات نیک و شعرهای وطن دوستانه‌اش رنگین‌تر نمود اشتراک نمودند. با ادعای ادیب شهری احتمزاد خدمت در صف قواهای مسلح برای هر یک فرد وطن دوست و میهن پرست مایه افتخار و سرفرازی است و این امکانیت به هر کس دست نمی‌دهد که در این مکتب مردانگی ادای خدمت کند و برای ثبات کشورش نقش خود را گذارد. در جمع آمد همچنین رهبرت کمیته زنان و عائله و ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه اشتراک کرده دستگیری‌های رهبرت عالی سیاسی کشور را نسبت به کارمندان حفظ حقوق و نظامیان کشور شایسته تحسین خواندند. تاکید شد که امروز شرایط بدوباش خدمت در صف ارتش ملی بهتر گردیده برای افسران و سربازان تمام امکانات‌های کار و فعالیت و خدمت فراهم آورده شده است. با ادعای مسئولین امروزها در قسم‌های حربی نسبت به تربیت افسران و سربازان توجه زیاد گردیده است و همین است که امروز ارتش ملی ما همچون یک نیروی بزرگ و سپری با اعتماد دولت در ثبات و پیشرفت کشور نقش سازگار دارد. امروز با ابتکار کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با اشتراک نمایندگان وزارات و اداره‌های دخلدار در چهارچوب تشبث مشترک نور روشنایی که در همبستگی با سازمان ملل متحد عملی می‌گردد همایش برگزار گردید. در این چاره‌بینی اشتراکچیان راجع به سیاست گندری و مسائل‌های با آن علاقه‌مند فکر و اندیشه‌های خود را بیان داشتند. تفصیلات بیشتر در گزارش همکارانمان. جلسه نوبتی در کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره آمادگی‌های جهت اشتراک در سسیه 66 سازمان ملل متحد اوید به مسائل‌های زنان برگزار گردید. تاکید شد که تاجیکستان راجع به بلند برداشتن مقام زن در جامعه و عهده‌داری‌های بین‌المللی همیشه دست به کار است و نتیجه خوب هم این تدبیراندیشی‌ها به بار آورده‌اند. در جلسه راجع به برابری گندری، بلند برداشتن فهمیش زنان، اوید به تغییریابی اقلیم، حفظ محیط زیست و فعالناکی زنان در جامعه ابراز نظر کرده شد. از جمله ذکر گردید که در دایره سسیه در پیش ایستاده تاجیکستان برنامه یکجا را با سازمان ملل متحد تحت عنوان نوری روشنایی عملی نمود که در کورس‌های بازآموزی آن اساساً زنها از منطقه‌های پیلوتی کشور اشتراک کردند. ختم کرده های این طرح نیز اشتراک و مهمیت گذراندن چنین تدبیرها را اشاره نمودند. با اطلاع مسئولین تاجیکستان طی چند سال برای تامین برابری گندری دست به کار است و تصویب به امضا رسانیدن قرار و فرمان‌های ضروری از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان دلیل این گفته است. تا به امروز در کشور بیش از 60 سند و معیارهای حقوقی راجع به سیاست گندری حکومت جمهوری تاجیکستان تهیه و در عمل تطبیق گردیدند، گفته شد در چاره‌بینی. همچنین در ادامه تدبیر مذکور موضوعهای مختلفی سمت‌های فعالیت زنان و بانوان سهم آنها در رشد کشور مورد بررسی قرار گرفت.
натиҷаҳои ниҳоӣ ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзилӣ марҳилаи соли 2020 бо дар назардошти коркарди сканерии мавод дар солҳои 2022-2023 дар 11 ҷилд тибқи нақша ҷамъбаст карда шуда дастраси истифодабарандагон гардонида мешаванд. Дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ директори агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Гулнора Ҳасанзода ба хабарнигорон иттилоъ дод. агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси моддаи 41 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва нақшаи тақвимии чорабиниҳо корҳо оид ба тайёрӣ, гузаронидан ва паҳн намудани натиҷаҳои ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020, натиҷаҳои пешакӣ ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020-ро аз рӯи 5 нишондиҳанда: шумораи умумии аҳолӣ, шумораи аҳолии шаҳр ва шаҳракҳо, шумораи аҳолии деҳот, шумораи мардҳо ва шумораи занҳо ҷамъбаст намуда 12 октябри соли 2021 эълон намуд, гуфт Гулнора Ҳасанзода. Мавсуф ҳамчунин зикр намуд, ки моҳҳои январ-декабри соли 2021 дар мамлакат содироти мол 2 миллиарду 149,6 миллион долларро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2020 52,8% зиёд аст. Давлатҳои Швейтсария бо 41,7% аз ҳаҷми умумии содирот, Туркия 10,8%, Қазоқистон 16,8%, Афғонистон 3,8%, Ӯзбекистон 6%, Чин 7,4%, Русия 3,4%, Белгия 4,1%, шарикони асосии Тоҷикистон оид ба содирот мебошанд. аз шумораи умумии довталабони аз қайд гузаштаи дорои таҳсилоти миёнаи умумии синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ соли 2021 дар ду даври имтиҳонҳо 81712 нафарашон иштирок намуданд, ки ин аз шумораи умумии довталабон 89027%-ро ташкил медиҳад. нишондиҳандаи иштироки довталабони мазкур дар имтиҳонҳои соли 2021 нисбат ба ҳамин нишондиҳандаи солҳои 2015-2020 пасттар аст. инчунин нишондиҳандаи иштироки довталабони мазкур дар имтиҳонҳои соли 2021 нисбат ба нишондиҳандаи соли 2020 5,69% паст гардидааст. дар ин бора директори маркази миллии теҳсил назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Хуршед Икромӣ имрӯз зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. ҳамчунин гуфта шуд, ки шумораи умумии комбинатсияи ихтисосҳое, ки тибқи нақшаи қабули тасдиқ гардида барои қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таълимӣ дар заминаи таҳсилоти умумии синфи 11 соли равон пешниҳод гардид, 3809 то буд, ки аз он 1260 тояш дар доираи муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбӣ ва 2549 тои дигараш дар доираи муассисаҳои таълимии таҳсилоти олии касбиянд. дар соли 2021 нақшаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Синои пойтахт 103% иҷро гардид. дар ин бора раиси ноҳия зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. гуфта шуд, ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳия 1 миллиарду 125,8 миллион сомонӣ мебошад, ки нисбат ба соли 2020 ба маблағи 208,4 миллион сомонӣ зиёд буда, суръати афзоиши он 117,9%-ро дар бар мегирад. дар бахши маориф бошад, 5 соли охир дар ноҳия 14 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо 6862 ҷои нишаст ва 6 муассисаи томактабӣ барои беш аз 742 тарбиятгиранда мавриди истифода қарор дода шуд, ки ин раванд масъалаи норасоии ҷои нишастро кам таъсир намуд. инчунин дар нишаст роҷеъ ба иштироки фаъолонаи хонандагон дар озмунҳои ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи субҳи донои китоб аст иттилоъ дода шуд. хабарнигорон ҳамзамон оид ба дигар самтҳои фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино зимни саволу ҷавоб маълумот дарёфт намуданд. ҷиҳати амалӣ намудани нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон аз ҷониби шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашнмаросим дар ҳамкорӣ бо шуъбаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ оид ба рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби нигоҳдорӣ ва истифодабарии қабристонҳо, ки аз 25 январи соли 2017 ба тасвиб расидааст, семинар-машварати минтақавӣ баргузор гардид. ин ҳамоиш дар толори қасри фарҳанги ҷамъияти деҳоти Исмат Шарифови ноҳияи Данғара доир шуд.
дар кори семинари омӯзишӣ мудири шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, намояндагони масъули мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, мудирони бахшҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо, сармутахассисони дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот, сархатибони масҷидҳои ҷомеи марказӣ, имомхатибони масҷидҳои ҷомеъ ва дигар фаъолон аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб иштирок намуданд. дар ҳамоиш вобаста ба масъалаҳои нигаҳдории қабристонҳо, ташкили ҳудуди онҳо, истифодабарии қабристонҳо, гузоштан ва нигаҳдории санги мазор, таъсис, маҳкамкунӣ ва кӯчонидани қабристонҳо бо ташкил кардани лоиҳаи нақшаи намунавӣ аз ҷониби намояндагони шуъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят барои шаҳру ноҳияҳо баррасӣ гардид. имрӯз дар семинари омӯзишию машваратӣ дар ноҳияи Данғара иштирок намудем вобаста ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби нигоҳдорӣ ва истифодабарии қабристон. ба ҳар яки мову шумо зарур аст ки вобаста ба ин масъала дар шаҳру ноҳияҳои ҳар як кадоми худамон рафта аз наздик баррасӣ намуда вобаста ба ин камбудию норасиҳое ки дар ин ҷо қайд шуданд корбарӣ намуда дар ин самт корҳоро ҷонок намоем. ҳамзамон баромадкунандагон дар семинари мазкур дар мавзӯъҳои вобаста ба масъалаҳои нигаҳдорӣ, ободонӣ, таъмири қабристонҳо аз ҳисоби маблағҳои бюҷети маҳаллӣ, бюҷети шаҳрак ва деҳот, маблағҳои хайрия, инчунин аз ҷониби мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, китоб барои ба қайдгирии дафн, бастаи нигаҳдории ҳуҷҷатҳо барои дафн зарурӣ, тибқи тартиби муқарраршуда духта ва ҳизф карда шудани онҳо ибрози андеша карданд. дар идомаи семинар иштирокчиён ба яке аз қабристонҳо рафта бо тарзи коргузорӣ, ободонӣ ва иҷрои талаботҳои дар қарор мавҷуд буда шинос гардиданд. дар ҳамин мавзеъ дарахтони ороишӣ ва сояафкан шинонида шуд. қароре ки имрӯз ба тасвиб расидааст бояд ки дар маҳалҳо амалӣ карда шавад, чунки ба манфиати кор аст. аз дидгоҳи ислом бояд ки қабристонҳо ба тартиб бошанд. ҳангоме ки шахс ба қабристон ворид мегардад, бояд як роҳравҳои муайян дошта бошад. бояд гузаштагони мо зери қадами зиндаҳо қарор нагиранд ва ин қарор чун агар амалӣ гардад чуноне ки имрӯз мо дар ин қабристон шоҳид ҳастем, ҳеҷ як гузаштагони мо зери по қарор намегиранд, мавриди эҳтиром қарор мегиранд ва бардоштҳое ки мо имрӯз аз ин семинар, аз ин ҳамоиш кардем, мехоҳем ки он чизе ки боз амалан ин қарора дидем дар ҷойҳои худ рафта татбиқ мекунем ва ба мардум мефаҳмонем, зеро ин ки амалӣ шудани ин қарор дар ҷойҳо барои мардуми мо хеле муҳим аст. гуфта шуд ки айни замон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб 668 адад қабристонҳо ба қайд гирифта шудааст. аз ҷумла 473 адад қабристонҳои амалкунанда, 135 адад маҳкамшуда, 60 адад мавзеъи таърихӣ дошта ва дар маҷмӯъ 2170 гектар заминро дар бар мегиранд. пешниҳод гардид ки ҳамаи оромгоҳҳо вобаста ба талаботи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ гардонида шаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Данғара барои барномаи Навид. мутобиқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, имсол низ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар мамлакат баргузор карда мешавад. марҳилаҳои гузаштаи ин озмуни зеҳнӣ бобати афзоиш додани рағбати тамоми қишрҳои ҷамъият ба китобу китобхонӣ заминаи созгор фароҳам овард. ба гуфти хабарнигори мо дар Бадахшон Хосият Худоёрбекзода, китобхонаи вилоятӣ ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ воқеъ дар шаҳри Хоруқ низ ҷиҳати таъмини саривақтии муштариён бо адабиёти тозанашр тадбирандешӣ мекунад ва натиҷа ҳамин аст ки теъдоди хонандагон ва фонди захиравии муассиса рӯ ба афзоиш дорад. китоб ганҷи бебаҳо аст ва дар таърихи чандин ҳазор солаи гузаштаи миллати тоҷик китобу китобдорӣ дорои мавқеи махсус будааст. имрӯзҳо иҳдои даҳҳо озмунҳо аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст, низ ба он хотир ки имрӯзиён аз ин асолати бузурги гузаштагони худ, яъне китобхонӣ рӯ нагардонанд ва китобро арҷманду гиромӣ бидоранд ки он ҳам фарҳангу ҳам таърих, ҳам гузаштаю ҳам имрӯзаи миллати тоҷик мебошад. ин аст ки китобхонаи вилоятӣ дар шаҳри
شهر خاروخ فعالیت خویش را بیش از پیش تقویت بخشیده طبق فعالیت شیوه متدی کتابخانه نه تنها نقشه کاری این بارگاه دانش بلکه دیگر کتابخانه‌های حدود ولایت طرح ریزی گردیده کتاب و کتابخانه ترغیب و تشویق کرده می شود. شعبه متدی کتابخانه ولایتی همچون مرکز علمی متدی کتابخانه‌های ولایت به حساب رفته در 9 ماه سال 2021 زیاده از 20 عدد موادهای متدی به کتابخانه‌های ولایتی شهر و ناحیه‌های عمومی ولایت دسترس گردانید. شعبه متدی مکتوب‌های توصیوی متدی در موضوع جشن مادر با بهاران خوش است، بخشیده به روز مادر، به چهره گل شبنم نوروز خوش است، اوید به نوروز، بخشیده به 110 سالگی قهرمان تاجیکستان شاعر میرزا ترسونزاده، به افتخار 80 سالگی شاعر لایق شیرعلی، کارمندان اداره کنی کتابخانه، اوید فعالیت کتابداری و یک قطار مکتوب‌های متدی به کتابخانه‌های شهر و ناحیه‌ها دسترس گردانیده شد. به کارمندان کتابخانه‌های عمومی سمینار آموزشی تحت عنوان اصابت‌های خطی و آماری کتابخانه‌ها آمادگی به آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است، دسترس و تبلیغ و تشویق نمودن قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان از طرف شعبه متدی کتابخانه ولایتی گذرانیده شد. کتابخانه با کتاب‌های تازه نشر دوران صاحب استقلالی وطن پیوسته غنی گردانیده می شود و وابسته به هر یک موضوع و جشن و آیین‌های ملی در کتابخانه گیشه‌های جدید تهیه می گردند. کاروان کتاب که همه ساله تشکیل کرده می شود برای کتابخانه ولایتی واسطه مهمترین غنیگردانی بایگانی آن محسوب می یابد. قید نمود کارمند کتابخانه مهرافروز کرمشویوه. در شعبه خدمت رسانی کتابخانه ولایتی در 9 ماهه سال 2021 زیاده از 3150 خواننده اعضای کتابخانه گردیدند. رفت و آمد در کتابخانه قریب 9371 بوده، دیش کتاب به 9544 رسیده است. باید گفت که این بارگاه کتاب مکان علم و معرفت، دانش و ادب سال 1925 تأسیس یافته، وسیع و غنی گردانیده شده تا به امروز در طول 97 سال یعنی که قریب به یک عصر برای ساکنان مرکز ولایت خدمت رسانیده در کتابخانه و دانش اندازی اهل جامعه نقش کلیدی دارد. با مقصد ریواج و رونق دادن فعالیت گروه‌های حجوینگاری شهر و ناحیه‌های جمهوری، پیدا نمودن چهره‌های نوی حجوینگار، جلب هرچی بیشتری مردم به حظ و مطالبه مساعدت در فراغت و آرامش شهروندان، وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان فستیوال جمهوری تلویزیونی حجوینگاران را راه‌اندازی نمود. علاقه دور اول فستیوال مذکور امروزها در شهر و نواحی جمهوری جنبست گردیده ایستاده است. دور نهایی آن 30-31 مارت و گلچین فستیوال 1 اپریل سال 2022 در فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام اکاشریف جورایف برگزار خواهد شد. همکارانمان از رفت جنبست فستیوال در شهر لیوکند گزارش می‌دهند. دوری اولی فستیوال جمهوری تلویزیونی حجوینگاران تحت عنوان بیا با هم بخندیم در شهر لیوکند جنبست گردید. در این روز داوطلبان از روی شرط‌های مقرر گشته فستیوال مذکور هنرنمایی کرده برای به دور دیگر را خط گرفتن تلاش نمودند. از روی 7 نامیناسیایی که هست باهوگذاری کرده ایستادیم. خود ژانر حجو بسیار مشکل است. در ژانر حجو کم است هنرمندانی که یا اشتراکچیانی که جوابگو باشند. به هر حال از هر یک ناحیه قریب که 1 تا 2 تا پیدا کرده ایستادیم. فستیوال از روی نامیناسی‌های اینترمدیا اسکیاگویی، تقلیدکاری، لطیفه‌گویی، سرودی حجوی، مونولوگ حجوی و صحنه‌چه حجوی دایر گردیده. موضوعهای به حجو قرار گیرنده داوطلبان اساساً مسئله‌های داغ روز و تعلیم و تربیت نسل نورس را فرا می‌گیرد. همین است که اشتراکچیان در این روز جد و جهد کردند تا با هنر بلند قابلیت و استعداد خود را نشان داده اعضای داوران را خندانند. در آزمون اشتراک کنندگان از بخش فرهنگی شهر لیوکند و تشکیلات مؤسسه‌های تعلیمی شهر بودند. راستی اشتراک کنندگان تلاش و کوشش کردند که بیشتر و زیادتر داده شوند در همون نقش‌ها، در همون شوخی‌هایی که در همون لطیفه‌هایی که در شرط‌های آزمون پیشنهاد شده است حرکت کردند، کوشش کردند برای مردم یک کمی هم باشد پیشنهاد کنند. این آزمون البته که برای دریافت استعدادهای جوان است. در ولایت ختلان ما قریب 7 ناحیه رو
аллакай аз назар гузарондем. аз ҳамин 7 ноҳияе ки ҳозир мо рафта истодааст аз рӯи тартиби кории мо 2 тааш аллакай ба талаботи ҳамин ҳаҷу ҷавоб гуфта истодааст ки яке ноҳияи шаҳри Тус ва ноҳияи Вахш хеле хуб ҳунарнамоӣ карданд. бояд гуфт ки тибқи ҷадвали тасдиқшуда дар минтақаҳои дигари вилоят низ ин фестивал идома дорад ва пас аз ҷанбаст дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар дастаҳои ғолиб барои рохат гирифтан ба даври ниҳоӣ ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад бо ҳам сабқат хоҳанд кард. офати табиӣ дар Бразилия 23 кушта бар ҷой гузошт. Бар асари боронҳои шадид ва обхезиву ярҷфароӣ